Ассалому алейкум дӯстони азиз, марҳамат чиқариб шумо мебинен дар иҷо Акай Муборис. Салому алейкум Акай Муборис, хуб ҳастед? Ва ин видео бошад дар канали Акай Муборис роҳнамо ва канали Умедҷон техноблог да мебурад. Шумо дар ҳамин ду канал дидастед дӯстони азиз. Ва чиқар ки бародаро шумо подписчикои Акай Муборис хабар доред, Акай Муборис недавно Хитой омадем, Москва. Ва ма мехостем ки камтар шумо интервью гирем, мардум да интересне дар бораи фаъолияти кори шумо ва ҳозир ба чӣ коро машғулем ва тавсияҳои худтона барои мардум медем, барое ки аллакай тӯли 10 сол қариб зиёд мешавад. Бале 10 сол зиёд мешавад ки 7-8 сол шояд гирем мешавад. 7-8 сол шид ҳамин фаъолият дем ва ман фикр мекунам ҳаёти шумо интересне ин мардумда. Агар ки махфӣ набошад суҳбат мекардем. Марҳамат. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Умедвор ҳастам ки ҳар як шумо хуб ҳастед. Шояд дар ин ҷо баъзе подписчикои ҳастанд ки яъне обуначиҳои шумо ҳастанд, маро бори аввал дида истода бошанд. Нафарое ки обуначиҳои ман ҳастанд, шуморо бори аввал дидагӣ бошанд. Аз ҳамин ҳисоб мехоҳам ки аввал камтарак шуморо низ муаррифӣ кунем. Бале. Ва баъдан дар бораи кору фаъолияти худам камтарак суҳбат мекунам. Мо бо Умедҷон хело шуд ки рафиқ ҳастем, якдигарро мешиносем. Дар баъзе проектҳо пешкор кардагӣ будем ва ҳоло ҳам дар баъзе корҳо ҳаст ки якҷоя кор мекунем. Умедҷон якчанд бизнесҳои худашонро дар Москва доранд. Асосан телефон бо мо конкурент не, ҳоло мо дигар сфера гузаштага ҳастем. Умедҷон бошад ҳамин системаи телефонро гирифтага давомдиҳанда. Айни ҳол бошад дар Москва якчанд мағозаҳои худашонро доранд, онлайнӣ бо Инстаграм ки бениҳоят хуб мефурӯшанд. Қариб қисми зиёди моҷирон аз ҳамин Умедҷон яъне телефонҳо мехӯранд, инчунин авиабилет ва боз якчанд услугҳои худашонро доранд ки ҳамеша бо ин роҳҳо ба муҳоҷирон кӯмак мекунанд. Хуб, акнун мехостам дар бораи кору фаъолияти худам камтарак гуфта гузарам. Тақрибан аз аввалҳои сол буд ки Хитой рафта ман кору борамро дар ҳамон ҷо оғоз кардам. Хитой бошад аз соли 2024 ман рафта меоям, қариб 2 сол мешавад ва вақтҳои охир пурра кору фаъолиятам дар Хитой буд. Вақте ки ман Хитой рафтам, аввал корро аз карго оғоз кардам, яъне ба чихел борҳоро равон кардан, яъне доставка ҳам ба Русия, ба Тоҷикистон кам буд ва ҳоло бошад нав Тоҷикистонро яъне пурра, яъне системашро ҷобаҷо карда истодам ва аллакай доставка, яъне бор равон кардан ба Русия, аллакай як системаи худашон аз делегироват шудагӣ аст. Беҳтарин Акаҷон, уҷа аллакай карготон то ҷое ки ман медонам, уҷа бисёр мардум мешиносам, барое ки аудиторияи шумо плюс минус таги 700,000 аудитория ҳастанд дар Инстаграм ҳам дар Ютуб. Ва то ҷое ки ман шуморо пайгирӣ мекунам, ман шуморо тамошо мекунам. Шумо дар Хитой бизнесменои тоҷике ки барои харидкунӣ мебиёянд, шумо ва ёро пешвоз мегирен ва ба заводҳо мебарен, шинос шумо мекунем ва ёро барои харидани бор кӯмак мерасонед. То ҷое ки ман хабар дорам ва мебинем шуморо пайгирӣ мекунам. Ва як савол дорам дар шумода. Мисол именно бизнесмена чӣ фоида ки чи хати шумо кор кунад, рафт шумо барин вай нишон битен, ё ки худаш рафта хариданаш мумкин аст кам тавара, правильно? Дар Хитой. Бале. Агар хати шумо равад чӣ фоида? Акнун вақте ки ман Хитой рафтам, Хитойро анализ кардам, ман тақрибан чихеле гуфтам дар аввал аз соли 2024 мерафтам фақат расход мекардам ва боз баргашта меомадам, яъне расход мекардам, анализ мекардам. Ва вақте ки ман рафтам кору фаъолиятро оғоз кардам, ман зудтар таҷриба гирифтам, чунки ҳар рӯз бо на камтар аз 7 то 10 бизнесмен мешинам ки ҳар яке вобаста ба таҷрибаи худаш ба ман сухан мекардам ва ман ҳама инро гирифта анализ мекардам. Баъдан хостем кам ба соҳибкоро кӯмак кунем. Бе ягон чи масалан соҳибкоро меомаданд, акнун ҳоло ҳамин корҳоро делегироват карда, аввал хостам худам анализ кунам, ин чизҳоро фаҳмам. Соҳибкор масалан мебиёяд, баъзеҳо мегӯянд Хитой мераванд, лекин дар Хитой ҳам хел аст ки ҳар як бор дар ҳар як шаҳрҳо аст. Масалан мебел, як шаҳр Фошан пурра дар ҳамон ҷо мебел аст. Масалан чизҳои электрикӣ гӯҷен мегӯянд, дар ҳамон шаҳр люстрои чизҳои электрикӣ ҳама ҳамин чизҳо. Масалан баъзе чизҳо ҳаст ки одежда, мошин, автозапчаст, хулоса ҳар як чиз дар ҳар як шаҳр ҳаст. Вале аз сабабе ки ин чизҳоро мисол соҳибкорони мо намедонанд, мераванд рост мефароянд ва намедонанд ки куҷо раванд.
бисёр расход мекунанд. Масалан ягон заводҳоро меёбанд, аз ягон бозор мегиранд ва ман ин чизҳоро ки дидам вақти зиёдашон сарф мешавад. Намедонанд ки аз куҷо кухни Хитой бо мо дуруст намегирад, онҳо хӯрок ёфта наметавонанд. Албатта хай дар Хитой ҳам ҳаст баъзе ҷойҳое ки ҷойхонаи ҳалол, ресторани ҳалол, не ки одаме ки намедонад азоб мекашад. Ва ман ҳамин чизҳоро анализ карда боз ба наздики аллакай як офиси дигар кушодем, махсусан барои ҳамин соҳибкороне ки мераванд. Мо бо якчанд направлениҳо масалан бо фабрика тақсим карда суҳбат кардага ҳастем. Боз дар ин ҷо ҳастанд одамоне ки масалан бо фабрика яъне солҳои зиёд аст кор мекунанд, аз он ҷо 100 тонн 200 тонн бор мегиранд ва як соҳибкори мо меравад, ҳамон бор дар кор аст, ӯ мехоҳад ки 5000 дона ё ки дар 5-10 ҳазор доллар бор гирад. Албатта вақте ки завод меравад, нархе ки одаме ки кӯҳна мегирад бо ин нарх тамоман дуруст намегирад. Соҳибкоре ки нав меравад, масалан як чизро агар 100 рубли гирад, масалан бизнесмене ки хело шуд аз он ҷо мегирад ва тони зиёд мегирад, албатта дигар нарх мегирад, агар гарчанде ки як завод бошад ҳам. Аз ҳамин ҳисоб ман ки шиносо бо соҳибкоро зиёд шинос ҳастам, масалан як соҳибкоро медонам ки аз чанд заводҳо чанд борҳои зиёд мегирад ва нархи асан арзонро ҳамун соҳибкор мегирад. Вақте дигар соҳибкорои мо мебиёянд, ман мегирам бо онҳо пайваст мекунам ва ҳамин соҳибкор агар 100 тонн гирад, 10 тонни дигар болош пайваст мекунем, 110 тонн мешавад. вале барои ҳамин соҳибкор ҳам арзон мешавад, ҳам оварда ин боро конкурировать карда метавонад. бале. баъзе бачаҳо ҳастанд ки аз Хитой мераванд, масалан ягон борро мегиранд, дастсафкашро ҳисоб намекунанд ва ин ҷо мебиёранд ки нархи ки оптови мегиранд дуруст мегирад. нархи оптови Москва қимат зиёд нест. бале, ин чанд бор ихе ҳолато шудагӣ аст. яъне ки агар ки бизнесмене ки хоҳ мисол ай Москва меравад, хоҳ ай Тоҷикистон меравад пеши шумо, агар ки хати шумо кор кунад, чӣ фоида вайда? Якумш вақтше эконом мешавад. яъне ки шумо информатсия аллакай точно гуфта метавонед ки мисол ане шаҳр равем як ҷоя, ане шаҳрда маҳсулоти ту дар ҳамин ҷай. Баъд дар офисмо метавонад шина мо заводро ҷиғ мезем, ҳамон абразесашро гирифта мебирад. Даши худаш завод мебиёрад офис. Дар офисмо договор кунад, ҳатто вақт сарф накарда. лекин одаме ки бояд там дар бораи бораш 100% маълумот дошта бошад. одаме ки бори намедонад, бо баъзан соҳибкора мегӯем ки равен анализ кунем, мераванд заводу фабрика анализ мекунанд, баъдан мебиёнд бо мо ҳамкорӣ мекунанд. Чунки соҳибкор беақл нест. соҳибкор чанд заводро мебинад, чанд бозорро мебинад, анализ мекунад, мебиёд ҳамон борро качествашро мебинад ки нарх дуруст мегирад, баъдан бо мо кор мекунад. як мисоли оддӣ математикӣ гирем. як фурода 20 тонн 25 тонн бон зада мешавад, правильно? агар ки соҳибкор ҳисоби оддӣ худаш агар ҳамин чиза харидорӣ кунад, чӣ қадар маблағша эконом карданаш мумкин аст? масалан расход зиёдтар расход мекунад, агар хати шумо харид кунад, чӣ қадар маблағша эконом кардан эҳтимол аст? дар таҷрибае ки шумо дидаген, уҷа аллакай як сол зиёд мешавад ҳамин фаъолиятда ҳастен. бале. якта кейс гӯед ки штоам хали бизнесмен омад ҳамин қадар маблағша эконом кард по факту. ина як соҳибкор рафт, акнун номи борашро намегӯям, шояд барои вай нахоҳад, як бораи косметика аппарат буд гӯем. масалан рафт, аввал иву чанд ҷоро анализ кард, баъдан бо якчанд заводҳо рафт ва нархи ҳамонро аз 13 юан кам наёфт. 13 юан, вале мо 11.7 юан додем барои ӯ, барое ки омад качестворо овардем, дид ҳатто бо бренди худаш ҳамин тавр нархи арзон ғалтид ва якбора тақрибан 3 мошин 3 контейнер заказ кард ва ӯ ҳам даволен аст, розӣ аст, чунки вай аллакай чанд заводро дид ва дид ки бо нархи мо як тамоман дуруст мегӯяд. агар ман ҳисоби миёнашро гирам, тақрибан аз 11 то 15 ҳазор доллар эконом шуд. эконом барои се фура ҳар як 5 таи. инчунин боз як чиз дигар ки масалан баъзеҳо мегӯянд ки на бори крупниро рафта заказ кардан, мо маслиҳат медиҳем ки биё як қисмашро бо карго бо мошинҳо равон кун, то бебор намонӣ. як қисми дигарашро бо контейнер зан, ҳамон борҳоро мо ҷудо карда тақсим карда медиҳем ки инач баъд аз 1.5 моҳ ё 1 моҳ гарчанде дертар равад, вале ҳастӣ мешавад. яъне мо маслиҳат дода корашро тақсим мекунем ва ин барои хеле эконом шавад. агар ҳаминро бо карго ҳамаи борашро равон кунад, шояд мисол 3 фура гирифт, агар 30,000 доллар мешавад, гӯем агар як қисмашро бо карго равон кард, як қисми дигарашро бо контейнер, плюс минус мумкин 22,000-23,000 доллар шавад. ва бо хубиш дае ки уже пешакӣ реклама карда, агар ки маркетинга нағз мефаҳманд, пешакӣ реклама карда барои потоки нав тайёр мекунад аудиторияро. бале, мо мегӯем ки аз ин бора як қисм масалан ним фура гир,
бар вақте ки фурӯхтан гирифтӣ то ин тамом кардан бори дигарет меравад аллакай ту бебор намемонад. беҳтарин. Раҳмат калом ака барои информатсияро гуфтамтон. Рости гап дар интернет на ҳамаи информатсияро открыто гап мезананд, кушода гап мезананд ва то ҷое ки ҳозир мо хабар дорем, айсобини ки мо дар Москва қарор дорем, фаъолияти мо дар Москва ва вақтҳои охирон боро якчанд ҳазор фуроҳо дар границаи Қазоқистон рӯзмондагӣ Россияро омода натонистесиянд ва нархи навои маҳсулот дар Москва дар именно Москва дар бозорҳои оптом қимат шудагӣ. Шумо чӣ фикр дорем барои чӣ именно нарх наво қимат шудеса, чӣ сабаб шудеса ки фуроҳо дар уҷа ризқ кеста аввал пеш свобода медор омада? дар бораи ин биёед ман аз аввал мефаҳмонам. Моҳҳои охирҳои август, яъне 28-29 август то аввалҳои сентябр мисли ҳамеша борҳоро мо яъне ба фуроҳ бор карда равон карда истодаем. خیلی بیزنسمن‌ها بار خودشون رو انتظارند، یعنی بارهایی که باید در زمستون تیار میکردن، یعنی در اول اکتبر باید همه بارهای زمستانه تیار میشد. خیلی اینچنین دیگر بارها و همینطور 9 سپتامبر با ما خبر رسید که کدام یک کمیسیا گروپ اومد و در سرحد روسیه ماشین ها رو تفتیش کردنش رو آغاز کرد. یعنی سخت تفتیش دارن. اول همه گمان کردن که خیلی مثل سالهای گذشته پیش از سالی نو بعضا خیلی تفتیش ها میشدگی، بعضا 4-5 روز من که اولین سال در کارگاه هستم، یعنی آدمی که تجربه دارن در برای من خیلی گفتن خیلی همه بیزنسمن ها هم اونقدر در تشویش نبودن، ولی آهسته آهسته این طولانی رفت، خیلی طول کشید و همینطور 15,000 فورا تقریبا 80 کیلومتر در سرحد قزاقستان موند. بعدا کمی دیرتر سببش رو فهمیدیم که یعنی شرطنامه بوده است بین تاموژنی سویوز، دولت‌هایی که در تاموژنی سویوز هستند و موافق این شرطنامه هر یک باری که داخل می شود در تاموژنی سویوز، مثلا از قزاقستان در آمد 85% رو روسیه میگیرد، 7% در آمد قزاقستان و باقی موندهش و دیگر دولت‌هایی که اعضای تاموژنی سویوز هستند. همین طور بود. بعداً مهلت این شرطنامه در همین آخر اوگوست و اول سپتامبر با آخر میرسد و بعد از این برای یعنی باز هم از نو شرطنامه کردن قزاقستان پیشنهاد میکند که با روسیه، یعنی از سببی که وقتی آخر روسیه با اروپا سانکسیا کرد، یعنی کمی بارهای ما کم شد، درآمدهای ما کم شد، بیاین یعنی معامله کنیم و شرطنامه نو رو کمی درآمدی قزاقستان رو زیاد کنیم. اول روسیه راضی میشود، یعنی میگوید که خب 8-12% سال تو بگیر، لیکن قزاقستان با این راضی نمیشود و قزاقستان یک برابر زیاد طلب میکند، یعنی تقریبا 15%. ولی در این روسیه راضی نشد و همینطور یعنی معامله آنها درست نگرفت، یعنی برای شرطنامه نو و از همین صبح ماشین ها یعنی دیگر در سرحد موندند. همه بعضی بارهای بود که از دیگر دولت ها بارها ویران شد و تا همین وقت حال و حال خودش رو یافتگی نیست. ولی در بین باز یک چیز دیگر شد. همینطور 25 اکتبر موافق قرار پرزیدنت روسیه یعنی امضا گذاشت که فوراها رو تا 10 دکبر همش رو اجازه میدیم. همه صاحبکارها خرسند، خیلی ماشین ها رو اجازه داد، خرسندی، لیکن این خرسندی در دوام نکرد. روسیه اجازه داد ولی باز وقتی که ماشین ها به داخل روسیه میدارد از سببی که معاملهشون با قزاقستان یعنی درست نگرفت، باید این بارها یک مرتبه دیگر تاموژنا کرده شود در روسیه رستماشک کرده شود و تقریبا سری هر یک کیلوگرم بار از $2 تا $5 موافق بار. بعضی کارگاه سال $3، بعضیش $2.5. خلاصه همینطور شد که حالا هم همیشه رفته شده است. این البته از یگان کارگو зависит نیست، چون که این یعنی به دولتی است. قرار دولتی است. از همین صبح نه مثلا یک مثال عادی، یک نفر با ما با روان کردگی بود تقریبا 3 تن، اگر $2 گویم $6,000 میشد. حالا اگر سری مینیمال نی اگر $2 دیگر دهد یک برابر دیگر باید زیاد دهد، مثلا $6,000 دیگر دهد تا اینکه بارش رو گیرد. این البته همه میفهمد، همه صاحبکارها اینو میدونن. بعضیش مثلا یک قسمی بار رو گرفته فروخته، باز قسمی دیگری بارهایشون رو گرفته ایستادن.
ин якчанд минусҳои худашро дорад. Акнун нафарҳое ки мехоҳанд ки бо чунин мушкилҳо рӯбарӯ нашаванд, бояд ҳоло якум бренди худашонро кунанд, дуюм бели ҳамашро официалӣ гузаронанд. Бале, шояд дар ин ҷо боз саволе пайдо шавад ки чаро Хитой ва Русия ҳамсарҳад асту борҳашро аз сарҳади Русия намедорад? Чунки дар Русия нархи растамошка хело қимат аст. Пеш борҳо медаромад Қазоқистон ва аз Қазоқистон бошад рост ба тарафи Русия мегузашт, дигар проверкаю растамошки зиёдтарӣ намешуд. Агар бо тариқи Русия равон кунед чӣ қадар давода документҳои зиёд пур кардан дар кор ки албатта соҳибкороне ки борҳои кам доранд, онҳо наметавонанд ва барои онҳо дар бозор вақте ки ин хел мекунанд борашон дуруст намегирад. Расходшон қимат бисёр бале бале. Инчунин якчанд борҳои дигарро дар Русия даровардан манъ аст. Мувофиқи Русия. Акнун биёед якчанд минусҳои инро мегӯям ки чӣ таъсир мерасонад ба бозор. Якум, баъзе борҳо аз бозорҳои Русия, яъне баъзе борҳои Хитой аз бозорҳои Русия гум мешавад. Сабаб масалан чизи моеъро дар Русия даровардан манъ аст. Агар аз сарҳад, яъне тариқи Қазоқистон набиёяд, ин албатта дигар ин борҳо дароварда намешавад. Чизҳои моеъ, клей, маслаи мошин, ин чизҳо мувофиқи қонунгузории Россия даровардан манъ аст. Инчунин чизҳои брендовӣ, одежда, обув, ин чизҳоро ҳам даровардан мумкин нест. Барои ки қатъи хориҷа сансия дорад. Бале бале. Боз ҳаст чизҳои медисина гӯем, ҳатто маскаро ҳам ҳоло даровардан мумкин нест аз территорияи Россия. Пеш бо Қазоқистон ин чизҳо медаромад. Албатта ин якчанд зарарҳояш мерасад. Инчунин мисол баъди ин нархҳо қимат мешавад, доставка пас аз ин албатта қимат мешавад. Ҳам роҳ дур аст, ҳам асбобе ки растамошка қимат аст. Риск калонтар бошад бо. Бале бале. Хело қимат мешавад. Хоб, ва нарху наво автоматики нарху навои боро дар ҳама бозорҳо қимат мешавад. То ҷое ки ман фаҳмидам, нарху наво қимат мешавад рӯз ба рӯз, барое ки сансияҳо шудеста, раҳо таможниҳо дигар шудеста, қонуну қоидаҳош, қонунҳои нав омадеста. Мардуми оддие ки мисол дар Россия кор мекунанд ва бизнесменое ки дар Россия фаъолияти худшон карда истанд, ва бояд чӣ кор кунанд то ки ҳамин хел мушкилиҳо бартараф бошанд, яъне ки ҳам хабардор бошанд, ҳамин хел мушкилиҳо қатъи камтар рӯпарӯ шаванд. Якум, барои бизнесменҳо тавсия медиҳам ки бизнесменҳо бояд кӯшиш кунанд ки бренди худашонро таъсис диҳанд. Аввал барои бренд таъсис додан ягон мушкил надорад бо Хитой. Мо аллакай ҳамин корро мекунем. Мисолан баъзе соҳибкорро ба мо муроҷиат мекунанд, бо брендашон товарашонро тайёр карда медиҳем бо нархи дастрас ва онҳо метавонанд агар дар маркетплейсҳо фурӯшанд ҳам, масалан ҳозир як борро мехаранд, чанд нафар мефурӯшанд, конкуренсия зиёд, якташ мебиёд арзонтар, нашавад арзонтар, нархҳо ва фоида кам меояд. Вақте ки бренди худашонро мекунанд, камтарак сигареташро дигар мекунанд, номашро дигар мекунанд, метавонанд ки қиматтар монда фурӯшанд, чунки аз ҳамон товар дар маркетплейсҳо нест. Дар бозорҳо ҳам инчунин. Яъне ин яке аз плюсҳое ки ҳам вақте бренди худашонро карданд, ҳам официални бели метавонанд ки дар Русия дароранд, ҳам метавонанд ки қимат фурӯшанд, ҳам расходҳои худашонро метавонанд ки ҳамин тавр пӯшонанд ва даромадҳояшон боз метавонанд мисли пештара ва ҳатто аз ин зиёд шавад. Ин барои соҳибкорон тавсияи ман. Тавсияи дуюм барои одамоне ки оддӣ ҳастанд, масалан барои чӣ аз қиматтар нахаранду аз бозорҳо, аз маркетплейсҳо, онҳо метавонанд ки яъне аз маркетплейсҳои Хитой заказ карданро омӯхта, худашон аз хона нишаста заказ кунанд, худашон гирифта дар сайтҳои иҷтимоӣ, дар социални сетҳо фурӯшанд ва ҳамин тавр ҳам бизнес мекунанд, ҳам метавонанд ки борҳоро бо нархи арзон аз Хитой дастрас кунанд. Фикри шуморо дар бораи бренди маҳсулот фаҳмидем ки мисол ҳар як бизнесмен метавонад ки бренди худша кунад ва маҳсулотро бидорад бели карда ва халқи оддие ки ҳозир мехоҳанд ки мисол ай Россия заказ кунанд ё ки ай Россия харид накунанд, лекин арзонтар мехоҳанд харидорӣ кунанд, масалан аз платформаҳои Хитой, маркетплейсҳои Хитой. Барои ваёра чӣ хел роҳҳо ҳаст ки ваё дуруст заказ кардан ёд гиранд? Шояд шумо бошад ягон хел маҳсулотон ки барои мардум пешниҳод мекунед, то ки мардум ҳамисро ёд гиранд? Бале, албатта оиди ин специалистҳои мо ҳастанд ки экспертое ки метавонанд ки масалан бачаҳоро ёд диҳанд, ёд дода истодаем. Баъзеаш мехоҳад ки мисол заказ карда
фурӯхта бизнес кунад аз Хитой, баъзеаш барои хонаи худаш заказ мекунад. Албатта мо бо ин чиз ҳам кӯмак мекунем, вале барои соҳибкорон низ мо метавонем ки ҳамин тавр кӯмак кунем ба якчанд направление ки вақте ки мисол соҳибкорон денем шуд аввал ба мо мегӯяд, мисол ман ҳамин борро мегирам, мо якчанд заводҳоро мебинем, агар ки гарчанде ки мисол худамон ягон шинос наёфтем, боз меёбем ки нархро арзонтар гирифта шавад ва барои соҳибкор зарани тайёр карда мемонем. Хулоса барои одамои оддиам ва барои соҳибкорон низ метавонем ки кӯмак кунем. гап нест ака, раҳмат. Ва ҳозир як ҷои оддиш ки мисол ҳозир инстаграми шумо да аудитория калонтар дар личкаи шумо нависан, агар диданаш камтар мушкилтар мешавад, успед намекунед. Ҳаст ягон рақами умумие ки ҳам мардум метавонанд ки дар ҳамонҷа нависанд ва бизнесменшам даши нависад ҳамонҷа, халқи оддиро нависад, шуто ки шумо апгрейд кунед. ин хел намешавад, хеле мо рақамҳои барои соҳибкору алоҳида, мисол соҳибкорое ки ягон бренд карданиянд, ягон борҳои крупни заказ кардаянд, алоҳида менеҷер ва нафарҳое ки масалан махсусан мехоҳанд ки ҳамин аз Хитой заказ кардану бизнес кардану ин чизҳоро омезанд, ба ин рақамҳо метавонанд муроҷиат кунанд. Вале нафарҳое ки мисол крупни заказ кардан соҳибкор ҳастанд, ба рақамҳои дигар, яъне дар рӯи экран мемонем. Тамом акаҷон, рақамҳо ҳастанд. Агар ки шумодам дар кор бошад, метавонед ки мисол марҳамат муроҷиат кунед, қатъи яками муборис ҳамсӯҳбат бошед, якамаш поли информатсия мегӯяд. Агар ки шумо Хитой омадед, якам муборис худаш дар Хитой бошад, шуморо пешвоз мегирад ва маслиҳатҳои худша барои тиҷорати шумо доданаш дариқ намедорад, то ҷое ки ман медонам акаи мубориса. Хуб, акаи муборис, ҳазор раҳмат барои вақтон ҷудо кардан. Хуш омадем. Я бор дигар сафаротон худо хоҳад кай бо обратно Хитой меояд? як ҳафтаю 10 рӯз пас бо по тарафи Хитой. Бо обратно сафартон бехатар. Хуб, дӯстони азиз, нафарое ки то охир нишаста тамошо карданд, ба ҳар яки шумо ташаккур мегӯем. Яъне аз ин маълум мегардад ки нафарое ки то охири видео омадан аллакай бо Хитой интерес доранд, аллакай мехоҳанд ки шояд зиндагии худашонро тағйир диҳанд, шояд ки мехоҳанд ба ягон кори нав гузаранд. Ба ҳар яки шумо бурдборӣ ва муваффақият хоҳонам. Саломат бошед, то видеои дигар.